салом дӯсти азиз, аз рӯи он ки ба ин навор зер кардӣ ва мехоҳӣ тамошо кунӣ, гуфта метавонам ки ту мехоҳӣ дар зиндагӣ шахси муваффақ бошӣ ва барои расидан ба мақсадат роҳҳои гуногунро меҷӯӣ. ман имрӯз кӯшиш мекунам каме ба ту кӯмак кунам. медонӣ, он чизе ки айни ҳол дар зиндагии ту аст, ин натиҷаи корҳоест ки ту то дирӯз анҷом медодӣ. сабаби анҷом додани ин корҳо дар он аст ки ту фикр мекардӣ ки ҳамин роҳ дуруст аст. агар натиҷаи имрӯза сатҳи зиндагият ба ту писанд набошад, ҳеҷ гап нест, роҳи ҳалашро ёфта мешавад, чунки ту амалҳоеро анҷом додӣ ки туро ба ин рӯз оварда расон ва амалҳо вобастагӣ дорад аз фикронии ту. ин аз он шаҳодат медиҳад ки агар ту фикронии худро иваз кунӣ, амалҳоят низ дигар мешаванд ва ҳатман дар зиндагият натиҷаи мехостад пайдо мешавад. савол ба миён меояд: чӣ гуна фикронии шахси муваффақро дар худ ҷой кунам? осон. ман инро ба шумо мисли як мисол мефаҳмонам. барои он ки дар хонаатон шумо мебел ва таҷҳизоти нав дохил кунед, аввал бояд ки аз таҷҳизоти кӯҳна халос шавед. майнаи мо низ ҳамин хел аст. агар ки шумо хоҳед ки фикронии шахси муваффақро дар худ ҷой кунед, аввал бояд аз тарзи фикронии шахсони ноком ва аз зиндагӣ доим дилмонда даст кашед. солҳои зиёд пеш аз милод философи бузург Лао Цзи гуфта буд ки он чизе ки шумо фикр карда метавонед, ба ҳақиқат табдил дода низ метавонед. барои ҳамин мову шумо бояд дарк кунем ки майнаи мо бениҳоят қавӣ аст ва он чизеро ки мо фармон медиҳему фикр мекунем, ба ҳақиқат табдил дода метавонад. фаромӯш накунед, зиндагии шумо ин симои шумо аст. чӣ гунае ки шумо фикр мекунед, зиндагиятон ҳамон аст. барои аз ҳолате ки майнаи мо одат кардааст ва танбалӣ мекунад баромадан, мо бояд кӯшишу заҳматҳои зиёда кашем. танҳо бо роҳи дуруст равона кардани майна ва фикрҳои худ мо метавонем ки дар зиндагӣ муваффақ шавем. барои ҳамин тавсияи ман ба шумо ин аст ки агар шумо мехоҳед ки дар зиндагӣ муваффақ шавед, бо шахсони муваффақ шишту хез кунед, китобҳои шахсони муваффақро хонед, одатҳои шахсони муваффақро дар худ ҷой кунед ва мисли шахсони муваффақ фикр карданро меомӯзоду ба қатори онҳо равона мешавед. муҳим аст дигар мову шумо одатҳо ва фикрҳои негативӣ бо шахсони ноком ва танбал ва рӯзи дароз дар назди телевизор ва дар сомонаҳои интернетӣ шиштаву вақт гузарониданро аз худ дур кунем, чунки бо ин роҳ мо худро танҳо ба поён мекашему тамом. фаромӯш накунед, фарқияти байни пул ва вақт дар он аст ки мову шумо метавонем пулро ҳисоб кунем ки чӣ қадар аст ва чӣ қадар дорем, аммо мутаассифона мо наметавонем ки ҳисоб кунем ки чӣ қадар вақти мо мондааст. пас хуб фикр кунед ки дар чӣ ва бо кӣ рӯзҳои боқимондаи умратонро сарф мекунед. мову шумо абадӣ зиндагӣ намекунем, аммо мо метавонем ана ҳамон қадар вақте ки дар ихтиёр дорем тавре зиндагӣ кунем ки пас аз рафтанамон номамон абадӣ боқӣ монад. саломат бошед.